آن دو اقدام این است که президенти эрон гуфт ки агар қудратҳои ҷаҳонӣ дар муқобили таҳримҳои иёлоти муттаҳидаи амрико аз манфиатҳои эрон ҳимоят накунанд, ҷумҳурии исломӣ фаъолиятҳои ғанисозии уранро бидуни риояи меъёрҳо аз сар мегирад. паёми президент ҳасани рӯҳонӣ ба мардум рӯзи 8 май ба муносибати яксолагии хуруҷи президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп аз созиши муҳим тавассути телевизиони давлатӣ нашр шуд. рӯҳонӣ гуфт ки имзогузорони дигари ин созиш бритониё, фаронса, олмон, чин ва русия 60 рӯз фурсат доранд ки нафт ва бахшҳои бонкии эронро ҳимоят кунанд. рӯҳонӣ ба унвони раҳбарони 5 кишвари имзокарда зери созишномаи ҳастаии соли 2015 нома зада гуфт ки эрон ба кам кардани бахше аз ӯҳдадориҳои ҳастаияш шурӯъ карда дигар ураниуми ғанишуда ва оби сангинро ба хориҷа содир намекунад. ин шартҳо дар созиш навишта шудаанд. созиши ҳастаии соли 2015 ки ба унвони нақшаи муштарак ва фарогирии амал маъруф аст, раҳоии эрон аз таҳримҳо ва коҳиши фаъолиятҳои барномаи ҳастаии ин кишварро дар назар мегирад. вале баъди он ки иёлоти муттаҳидаи амрико бо як тасмими президент Доналд Трамп моҳи майи соли 2018 аз созиш хориҷ шуд, иҷрои ин барнома дучори мушкил гардид. Трамп гуфт ки дар созиш ҳеҷ чизе дар бораи хатми фаъолиятҳо дар самти рушди мушакҳои баллистикӣ ва ё кӯмакҳои Теҳрон ба проксиҳои Ховари Миёна гуфта нашудааст.